салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали омӯзиш ютуб. имрӯза 28 март курси урусӣ 1000 рублуш 127 сомонӣ мебошад. меравем аз бораи каналҳо гап мезанем. шахсоне ки дар сомонаи ютуб блогерӣ мехоҳанд карданд ёки популярӣ мехоҳанд шуд ёки маҳсулоти худро фурӯхтан мехоҳанд, бас инами рақамода занг мезанем. мо каналҳо дорем, каналҳои аз 100 боло подписчикҳо, масалан 200 подписчик, 300, 400, 500, 600 то 1000 подписчикара ба нархи арзон дорем. ана шахсоне ки 1000 боло канал мехоҳанд ва ё нархошон камтар гарон мебошад ва метавонанд ки харидорӣ кунанд ва корубори худро дар сомонаи ютуб пешравӣ кунанд. нигарон набошед, ютуб маҳкам намешавад, метавонед ки корубортон дар ютуб пеш баред. кадоми мошин мефурӯшам, мошин бизнес мекунам, масалан хӯрокворӣ, яъне ва ғайраҳо, чӣ хеле ки масалан дорен ҳунар ёки масъулият доред, метавонед ки пешниҳод кунед ва бифурӯшедшон дар ютуб. ва одамое ки каналҳои калон дар корай, канал масалан 10 000 подписчик, 30 000 подписчик, 40 000 подписчик, ихели каналҳоро ҳам дорем. нархошон 40 000, 50 000, 20 000 бо суми рубл гуфтестам, ба сомонӣ не, ба пули урусӣ 20 000 рубле ҳастай, 30 000 рубле ҳастай, 40 000, 50 000 ҳам хеле нархҳо ҳастай. каналҳои калон подписчикошон, яъне 40 000 подписчик, 10 000 подписчик, 5 000 подписчик, ҳам хеле каналҳоро нархошона гуфтестам. ана каналҳое ки аз 100 боло подписчик, масалан 100 подписчик, 150 ё 200, 300, 400, ино нархошон 2500, 3500, 4500, 6000 ҳам хеле нархошон. ана одамое ки мехоҳанд ки каналотон 2000 подписчик дошта боша, 3000 подписчик дошта боша, ихели каналҳо нархошон чӣ мешавад? 9000, 8000, 10000 ҳам хеле мешавад нархошон. ана он шахсоне ки каналҳои чӣ медаркоятон, монетизасияшон гирон, яъне сум кор мекунад ку реклама метан. ихели каналҳо дар кор боша, нархошон 40000 чи 1000 подписчика, чи 2000 подписчика, 3000 подписчика, ҳамаш монетизасияшон гироношон 40000 рубле. дар дуруншон чиай? налогаш пур кардагиай, монетизасияш гиронай, сабшестваш гиронай, прямой эфирш кор мекунад. канал бе ягон хел нақс надора, яъне жалоб надора, авторский надора, қоидави чотка кор кардисай. фақат мегирем оформ мекунем дуухетаб не дар номтон мегирем, пешравӣ мекунем. ягон ҷои шубҳааш нестай. мо худмон дуухетаб не защиташ қати шумо да оформит карда метем ки канал ай дасти шумо ягон кас нагира, соҳибш фақат шумо худтон мешавед. бе иҷозати шумо ягон кас канала ай дасти шумо гирифта наметавонад. агар видеои шумо да маъқул боша, лайкам мезанем. дар канал обуна набошем, ҳатман обуна мешавем. аз видеои оянда бохабар мешавем. боқи худованд ҳаматон нигаҳбон боша. ҳаматон да бурворӣ пешравии кор хоҳонам. худованд ҳаматон нигаҳбон боша.